Assalomu alaykum подписчикони азиз. Дар навори имрӯза барои шумоён 11 сар молои парода пешниҳод мекунем. Кадомтон молои парода интересне бошад, мана видеоролика обязательно то охириша тамоша кунтон. Видеоролико якта лайк монтон, каналба подписация кунтон. Мана марамат дӯстони азиз, бо дархости подписчикон мана якчанд сар молҳои фурӯшӣ пешниҳод кардостем. Хоҳитон мана қасабу бошагар мана рафта бентон куштанбаем мешад, далши пойтон ҳам мешад дӯстони азиз. Дар навори мана вақти ем хӯрданаш ба рафта сёмка кардем, оғил камакак торик ҳамон ба экран камакак вай шудааст, хира шудааст дӯстони азиз. Мана касоне ки харидори аниқ бошадака рафта бентона мешавад. 9 таш грейпфрут дӯстони азиз, 2 та дигараш буқои авликол дӯстони азиз. Тозаш мана хеле пачақи пучуқ моло не дӯстони азиз, ҳамаш молои ғавз барои ояндаш мана барои зот гифтан ҳам мешавад дӯстони азиз. Загонона гаштаги моло, як ҷоя истодаги моло не дӯстони азиз. Рафта бентон агар маъқул бошад, хоҳитон почкашки, хоҳитон агар мана шивои вестем фурӯхта мешавад дӯстони азиз. Адресҳои мо Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафуров. Дӯстони азиз, масъалаи нарху навош бигузарем. Агар масъалаи нарху навош ҳар як келош дӯстони азиз 64 сомонӣ боз камтун муомила дорад. Дӯстони азиз, дар бозори аминоя 65 сомон, 67 сомон ҳамеқдор фурӯхт ҳостанд. Агар шумо харидори аниқ бошед, агар 64 сомон боз камтун муомила дорад дӯстони азиз. Агар масъалаи дастафкаш ино якум бор YouTube баровардостем, аммо масъалаи дастафкаш чӣ хел мешад намедонам. Агар дар поёни экран номеро соҳибаш мана занг мезанедон или ватсапашон наместон дӯстони азиз, рафта бентона мешавад. Вазни зиндаш молоя дӯстони азиз аз 400 кило боло дӯстони азиз, 500 килоги молоям ҳай. Обши 11 сар дӯстони азиз, 2 та авликол, 9 та дигар буқои грейпфрут. Харидори аниқ бошад марамат дӯстони азиз, хоҳитон почкашки, хоҳитон агар ман живои веспа 64 сомон почкашки ҳам фурӯхта мешавад дӯстони азиз. Фақат почкашки рафта мебиетон агар маъқул бошад, ҳаминаш маъқул гӯйтон агар имина амноша нарху навоша соҳиби мол худаш гам мезанад дӯстони азиз. Мана бентон чӣ хел фарбешидаги мол дӯстони азиз. Фақат ду донаш дандон вайрон кардаги тамом бутосе, мондагиш ҳамаш дандонаш бача дӯстони азиз. Далши мепоям ако яктонниги мекунам гуфтаги орзу ҳавас доштаги одамон боштагар мана рафта бентон дӯстони азиз. Маъқул шавад агар мана телефон мекунтон, ман дар поёни экран номеро соҳибаш. Адресҳои мо Хуҷанд дӯстони азиз, ноҳияи Бобоҷон Гафуров, ҷамоати Зарзамин дӯстони азиз, тарафи ферма наморо дӯстони азиз. Дар саҳро дӯстони азиз мана хай мана телефон номерош ҳаст дӯстони азиз, ин номер ба занг мезанедон, мефаҳмонад куҷо рафтан дар кор. Рафта мебиетон агар маъқул бошад агар харидор мекунам. Варианти шохдорашам ҳай, бешох варианташам ҳай дӯстони азиз. Мана ин пуштошон дӯстони азиз. Пуштошон васеъ барои мол кардан зӯрай хулас калом. Мана одаме ки ферма ташкил мекунанд, ягонта моли зоти бошад гуфтаги одам бошад агар марамат дӯстони азиз, варианти хуб барои шумо пешниҳод кардостем. ҳамаш буқои тоза грейпфрут, 2 та авликолашай фақат. Мана ин варианти шохдораш дӯстони азиз. Ҳамаш якдигараш зӯрай хулас калом. Масъалаи хурду хӯрокаш ба ҳамаш ба кафилашай дӯстони азиз. Еми қоқ метиҳад, мана дар навори мо яминаш авликол дӯстони азиз. Мана инаш авликол бо якта дигар авликол мо баниша. Мана ин дигараш мо бо якта дигар авликол. Мондагиш ҳамаш грейпфрут дӯстони азиз. ҳаматон барои тамоша кардани раҳмат дӯстони азиз. Мана то ҳаминҷа тамоша карда бошед, яктаги лайкоям монтон. ҳаматон барои тамоша кардани раҳмат, подписчикони азиз. Буқои гигант барои шумо аз канали Элиор ТВ дӯстони азиз. Мана ин бентон фолатше. ҳамаш кулула калон дорад. Тоза грейпфрут ва 2 та дигар авликол буқои дӯстони азиз. Зинду сарбаланд бошед, аз канали мо дур нашавед дӯстони азиз. Ҳамин хел буқои насб бо нархи дастрас ҳама вақт дар канали Элиор ТВ пас дӯстони азиз. ҳаматон ба як бор дигар раҳмат, подписчикони азиз. Laka yem tashlayman arqa oldidan bunday bitta haydab beraman aka. Qara to'g'ri, olib qo'ydim hozir.